ассалому алайкум ба кулли мардуми ғариб, ассалому алайкум ба кулли мардуми меҳнаткаш. дӯстои азиз, ҳама касо созен, хубен? Умедворам ҳар яктаи шумо соз саломатен. моҳи шарифи муборак ба ҳар яктаи шумо бозам муборак бод. дӯстои гиромӣ, дар навори имрӯза тамоми намуди нақлиёта қариб ки пешниҳоди шумо кардем. ҳатто мототсикли дигар нақлиётҳо ҳам ҳастанд. дӯстои гиромӣ, аз шумо хоҳиш карда мешавад қадрдонӣ кардан. ҳамин чиз беҳад зарур аст барои мо, меҳнатҳои мо ҳам барои ҳамин. як дона лайка ҳар як инсоне ки тамошо мекунӣ, илтимос пешаи тамошо карданат бизан. баъд навора тамошо кун, роҳат ки кнопкаи сирха шахсоне ки меҳмонен подписаться нависага ҳам кнопкаро зер кунед. илтимос аз шумо хоҳиш. фикротатон дар таи комментария нависонед. бо бегаҳ навор мешавад 4-5 бори ақаллан нависонед. мошиниҳои мехосактонад тамоми намуди нақлиёта пешниҳод мекунем. ба ҳаматон тамошои бофароғат зинда бош. дӯстони гиромӣ, мо навора шурӯъ мекунем. лайкҳоро обязательно зер кунед. як мошини фурӯшии ваз 21014 мебошад. бо дархости шумои мошино ҳатман комментариядан фикротонро нависонед. соли бардошти мошин соли 2006 мебошад. объёмаш 1.6. хоб сишвориш танҳо бензиния, коробкаш механик. мошин дар ҳолати олиҷаноб қарор дорад. хоб мошин қарор дорад айни ҳол дар ноҳияи хуросон 15000 сомон нарша гуфтаест ки савдо карда боз мешавад. хоб оиди мошин соҳиби мошин қайд карда ки ҳолати мошин ҳолати беҳтарин. харидорои серьёзин занг занед. илтимос беҳуда занг назанед. шӯхибозӣ накунед. вақте хеле корро надорам. биёем бинен, бо ягон чизи ягон савдои хубам карда мешавад. ҳолатчо ҳолати беҳтарин қайд кардаем. рақамашона дар рӯи экран мондагиам. дар тамоси харидории аниқ ва маълумотҳои бисёртара аз худашон ҳатман ки дастрас. дӯстои гиромӣ, ҳамин навораи мо, мақсадҳои мо ба хотири дастгирии шумо. илтимос хоҳиш карда мешавад як дона лайк обязательно назанед. 57% ки меҳмонен, мо дидесем бардора эҳтиромона. илтимос хоҳиш аз шумо ҳамчун бардорона кнопкаи сирхи подписатсияро зер кунед, то ки навораи моро тез тамошо кунед. албатта мо дар хизмати шумо ҳастем. бо баҳри шумо пешниҳод мекунем як та дигар ваз 21015 ки соли бардошти мошин соли 2003 мебошад. объём моториш 1.6, бензини холияи мошин, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати олиҷаноб қарор дорад. қайд кардаи соҳиби мошин қарор дорад дар ноҳияи 8. 14000 гуфтаест. бо савдои хубам карда мешавад. соҳиби мошин қайд карда ки ҳолати мошин хуб аст. ҳолати техникишам, мотор, ходовой, коробкаш ҳамаш 100% кор мекунад. рақамошона мондагиам. ин таърифҳое ки соҳиби мошин кардагиа. бардорои азиз, метавонед занг занед, бо пурсон шавед. касе ки 8015 харидор карданияй, маълумотҳои бисёртара аз худашон дарёфт намоед. дастгириро фаромӯш накунед. лайкҳоро ҳатман зер. хуб дӯстони гиромӣ, навораи мо албатта ки идома дорад. боз пешниҳод мекунем баҳри шумо ваз 21010 ки соли бардошти 010-2001 мебошад. хоб объём моториш 1.6, сӯзишвориш бошад бензини холӣ, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. краска, нарӯшка кор надорад. бардорои 4 диска баллони престиж. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. 14000 сомон нарша мегӯянд ки боз савдоам карда мешавад. оиди мошин соҳиби мошин қайд карда ки мотор инжектора мошин ҳолатиш хуб аст. мотор звер, аккумуляториш напанав. мошин губкават карда дискачои 15 профил заги беҳад свежие қайд карда. салон полный кожа, центр замок, пул хати дар роҳ мешаванд. харидору аниқ занг зананд. срочно пулуш зарур аст. мақсад савдои хушрӯ карда мешавад. ба ҳамин сабаб харидорои аниқ танҳо занг зананд. рақамашонро мондагием дар рӯи экрани шумо. занг занед, харидоро бошед. маълумотҳои бисёртара бо ихчон дастрас. бардорои азиз, навораро идома медиҳем. боз як та дигар ваз 2110ра ҳолати беҳад олиҷанобша баҳртон пешниҳод мекунем. хоб ваз 21010 бардорои азиз, соли бардошиш соли 2003 мебошад. бахши бардорои азиз, объём мотор 1.6, сӯзишвориш танҳо бензин, гази тагӣ нест. мошинша беҳад тоза, коробкаш механик. мошин дар ҳолати беҳтарин бо такрор мекунам. хоб мошин қарор дорад айни ҳол дар шаҳри душанбе. шаҳри душанбе дагаштаги фақат 20000 сомонаш гуфтаест ки савдо дорад ба ҳазур. соҳиби мошин қайд карда ки мошин состояниш беҳад созибад. мотор, коробка ҳамаш 100%. 8 мон документ дорад. 6 мон дига боша оинасиё, яъне ки тонировка. монитори андроид. мақсад мошинча состояниш созибад карда гуфтаги. бардорои азиз, беҳади бад расходи зиёд карда. хоб срочно пул лозима, ба ҳамин хотир савдо мешавад. рақамошам мондагиам. харидоро бошен, равен бинен. аз таърифҳош маълум аст ки бисёри бад таъриф карда.
састаяниш беҳтарин дар суратан маълумай. Рақамошонро мондагием харидори аниқ бошен равен бинен бо маълумотро дастрас кунен. дӯстои гиромӣ комментарияда обязательно 4-5 бори нависонед ба бега ба соатҳои 4 ба 3 Москвара бо навор мебурам ва пешниҳодтон мекунем мошини арзона ва илтимосу хоҳиш мекунем шервинар ки ҳаму лайк обязательно бепулай монен то ками наворам паҳн шава мо тез навор бари шумо пешниҳод кунем. Як дона лайк бепулай обязательно занен 60% ки мемонен. Илтимосу хоҳиш ҳамун кнопкаи сирха зер кунен ягон ҷои шумо кам намешава. Просто ҳамватантона даими мои бузург дастгирӣ мекунем. навора идома метем. Дар зери комментария Моторол мотоцикл ҳам чизора нависа буден қайд карден. Мо якчанд ҳами чизора пешниҳодтон мекунем. навора танҳо то охирша тамошо кунед. қариб тамоми намуди мошино аст. такрорам шава як бор дига гап занем. хоб баъртон пешниҳод мекунем бардурои азиз гурдавои мотоцикл, яъне ки ба қавли худмон ира тиртирак ҳам мегӯянд, якчанд ном дорад дар ҳар баъзе маҳаллаҳо. хоб гап зиёд намекунем. Ин мотоцикл солуш соли 2014 ҳамин гурдавои мотоцикла. хоб 150 кубай ҳолатиш беҳтарин хай қариб 1 сол шуд мега кору фаъолият мекунам. шаҳри бохтарда қарор дора. 20000 мега мега бо савдои гаринӣ мешава. мақсади 20000. хоб харидоро танҳо гуфтаи занг занам. баъд ҳолати нағз қайд кардаги бардурои азиз суратҳошам мондагием хай бинен састаянишон маъқултон шава. бирен ай наздики касеки бохтара харидори ани хай савдои хушрӯ мешава. равен бинен бо савдо кунен маълумоти бисёртара аз худашон дарёфт намоед. то ҳозир кору фаъолият мекунад. ягон мушкилии калон мега дар пешум омагинесе ки мошинма бинолум. рақамошон аст мошин тоест мотоцикл. рақамошон аст метавонед занг занед ва пешниҳод кунед. обязательно ҳамин комментария ки аст 4 бор ай 5 бор зиёдтар бинависонед комментарияда. тамоми намуди нақлиёта чизе ки боша нависонед. ман кӯшиш мекунам навори ояндада бо баъди шумо пешниҳод кунам. албатта навори мо идома дорад. дӯстои гиромӣ, шахсоне ки некси бисёр пурсида буден, мо боз пешниҳодтон мекунем дайво некси ки соли барош соли 2007 объём моториш 1.6. хоб сучвориш ҳам бензинай ҳам газай коробка передачаш боша механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол дар шаҳри ҳисори бостония. нарша 20000 мега боз савдои соз карда мешавад. хоб оиби мошин соҳиби мошин қайд кардаги ки мошин 16 клапана мотор 1.6 16 клапана. ҳолати мошин хубай. краска нарушка кор надорад. мошин ғам додагӣ нест. салоншам беҳад тозаҳак. рақамошонам мондагиам хай савдо мешавад 20000 боз. харидори аниқ бошен бирен бинен ё ки пешакӣ занг занен маълумотҳоро гирен. айхҷон илтимос беҳуда занг назанен ҳамин соҳиби мошинода то камиёнда мои бузург рӯзадор гуфти гапҳо переживат накунанд, асабонӣ нашаванд. аллоҳ нигаҳбонтон зинда бошен. касе ки харидорен рақамошон омодагием дар тамос шавен. ҳатман дӯстои гиромӣ масъалаи лайка бинен. касе ки то ҳозир намонда ҳамин мои бузургда бисёр такрор накунем. гапҳои дағалам нанависонед. шумо я таи лайк камонед настриониятон чотки нависонед кадом мошина мехоҳеданд мо пешниҳод мекунем. албатта бардурои азиз навор идома дора. баҳртон пешниҳод мекунем гурзавои газела ки соли боришии газел соли 1998 ҳолатиш ҳолати миёнае. бардурои азиз дар суратан маълумае не ки ма бернаша дар назор дорам. мотора дигар ҷош ҳамаш 100%. хоб шаҳри хуҷанда қарор дораи дизел. соҳиби мошин қайд кардаги ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. моториш мошини мусои коробкаш мусои рамаи 53 дарозиш 5.20 гуфтага қадаш 2.20. хоб шаҳри хуҷанда бо такрор мекунем 3000 сомон дилнияти фурӯхтан дораи бародар бо ягон чи мегзара. албатта хоб оиди мошин маълумотҳои пуррара чанд ки дар мо буд мо пешниҳод кардагем. дӯстои гиромӣ рақамошона ва албатта мондагием. харидор бошен аниқ харидор бошен занг занен пурсен ягон саволои иловагитона пурсен бо маълумотҳои изофа зиёдатира аз худашон гирен боз нағзтар мешавад. суратҳошам мемонам бинен мотор ҳама чизош ҳаст.
خب برادرایی که Hyundai Starex درخواست کردین الحمدلله سالی برایش Starex نه پیشنهاد میکنیم. سالی برایش Starex سال 2000 ماه DVD объемше و دیزل البته که DVDش دیزل میشوه. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. шаҳри душанбе дар мошин шаҳри душанбе дар кор фаъолият карда душанбе берун гаштагӣ нест ба гуфтаи соҳиби мошин 23000 сомонаш гуфтаси ҳамин дизели Starex бар дорад ки солаш 2000 май бо такрортон мекунам. ҳолатша ҳолати беҳтарин қайд карда соҳиби мошин қайд карда ки мошин ҳолати техникиш ҳолати беҳтарин дар қарор дорад. чӣ хеле ки аст дар сурат дидесен ба филм техникиш берун нашад десен техникиша беҳад зур таъриф карда. ҳарушка краскаш ҳам бигем он қадар бад нестай. рақамошона дар рӯи экран мемонем, суратошо намемонем. хитом баҳо битен, мақсад маъқул доништа боша, харидор бошен ҳамин суратош. занг занем бо WhatsApp ҳам доран, мақсад суратҳоро пешниҳодтон мекунад. танҳо харидории амиқ маълумотҳои бисёртар дар тайкам дар рақамошон дааст. бордур азиз метавонед занг занем бо пурсон шавен. хоб чанд қадаре ки маълумот ба вуҷуд овард мо пешниҳод кардем. خب دوستای گرامی نوار ادامه میتیم. باز یک تا دیگه یک چند بار درون نویسادن که мотоцикло رو هم پیشنهاد که ما گفتیم по мотоцикл харам هستیم در подписчикои шумо. ما البته که پیشنهادتون میکنیم بار از یک تا мотоцикл که نرخش اول گام میزنیم یا پاچکند گشتگی نیستن 11000 сомонаш мега бор азиз ки 200 кубай солошон солои наван бор азиз. мақсад наван умуман пробег надоранд, супер ашан ба тамоми санадшан ягон проблема надоранд. мегири фақат данг метӣ. хоб дар ноҳияи 5 қарор доранд. ҳолати олиҷаноб бо мегӯм бе пробегай 11000 сомонаш мега савдои хушрӯ ҳам карда мешавад. бирен магазинда савдо мекунем во рақамошон омодагием. якчанд намудо доранд ин магазине. касе харидорае дар тамос шавед бо маълумотро аз худашон дарёфт. خب دوستای گرامی نوار ما ادامه میتیم. بهرتون پیشنهاد میکنیم Opel Vectra R که سالی برایش ماشین سال 1993 میباشد. объем моторش یک гаштай сушвориш ҳам бензин ҳам газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Фархор. нархи мошина 15000 сомонӣ гуфтесанд. боз савдо ҳам мешава гуфтаган. соҳиби мошин қайд карда ки мошин фурӯшияи алишам мешава ба ягон Nexia 99. харидорои конкретни занг зандан бо муомила мешава гуфтагай. ҳолати мошин ҳолати бад нест. рақамошона дар рӯи экрани шумо мондагӣ. мо албатта суратҳои асталиноша мемонем то охира тамошо кунед. занг занед бо ягон саволу маълумото боша, мошин маъқул доништа боша, интересоват кардаиста бошен. занг занед пурсон шавед ва бо маълумотҳои бисёртара аз худи соҳиби мошин албатта ки дастрас менамоед. دوستای گرامی رنگ همی دیگه باردارو شما در کامنتاریا بنویسونید. تمامی نمودی نقلیات خواهش های شما از 4 بار زیاد بنویسونید. 5 بار هم خیلی نویسونید. روی هم ما میخونیم البته میبینیم قید میکنیم. پروست ویدیوی بگین نده ماشین میخواد که نبینید. لیکن مسئله لایک التماس خواهش باردارو که تماشا دارین جدی بینین لایک مونی را فراموش نکنید. حتما کانال دا خب دوستای عزیز باردروی عزیز نوار ما ادامه میتیم. بهر شما پیشنهاد میکنیم. خب Toyota Corolla Dra سال برایش سال 2008 مای ماشینه. با درخواست شما ما پیشنهاد کردیم. объем мотори ماشین 1.6 سوزوارش بنزین گازه коробка передачаш механик. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. این حال ماشین قرار دارد در ناحیه 5. نرخ ماشین 75000 сомон میگن. با سودا هم کرده میشود. خب سوی ماشین قید کرده که ماشین حالتی بهترینه. حالتش بکمودی کراسکن نروشگاه کورن دارم. خداوایش هم بگیم قریب نوای یک چند ماشین گشته سه. نشوتی ماشین یکم پرابلم یکم دفکت یکم کرکگی کندگی نداره. خریداروی انیق باشین تا زاگ آزاد بکمودی زنگ زنین معلوماتای بسیار از خودشون دریافت کنید و حجت هم داره. یک معلوماتی در صورت هم تنظیم کنید حجت داره. رقمشون هست مرامت میتونین زنگ
خب دوستای گرامی، نوار ما ادامه داره. با بحثتون پیشنهاد میکنیم. خب گروزاوای مرسدس بنز که سالی باروریش ماشین سال 2006 مای این ماشین هم البته که با درخواستی شما پیشنهاد شدگی باردرو عزیز. خب و نام اساسی ماشین هم باردرو عزیز مرسدس بنز اتگو میگم، شاید بعضیاتون دا شناس باشه. خب گپ زیاد نمیکنیم. سالی باروریش ماشین سال 2006 مای. ҳолати мошин ҳолати беҳтарин харид кардан, ҳолати беҳтарин шаҳри Хуҷанд қарор дорад. Аввал ман нарша мегӯям 230,000 сомон нарша гуфтасе. хоб савдо будора албатта. Attego 828 вагон нав овардем меган аз Германия 6 силиндра 100%, ҳама ҷош 100%, кузовш ба тамоми дараҷаш бе ягон проблема, ба тамоми дараҷаш ҷавобгӯя ба тамоми санааш бородур азиз. ماشین واگن اومده ولی دتویشون گشتگی نیست بگیم. اقامو شما موندگیم خریدارو انیق دقیق باشین، زنگ بزنین با معلومات بگیرین. خب نوارو رو ما ادامه میتیم. باردرو عزیز بهرتون پیشنهاد میکنیم اوپل استریف در کوزوفی اونیورسال که سالی باروریش ماشین سالی 1995 میپوشه. ابیو موتور 1.6 сушвориш бензин ва газ. Коробка передачаи мошин механикаи мошин ҳолатиш ҳолати беҳтарин қарор дорад. дар шаҳри Душанбе қайд кардан соҳиби мошин. хоб нархи мошина 18000 сомон гуфтасе ки савдо будора албатта гуфтаке. соҳиби мошин қайд карда ки мошин 4 моҳа ҳуҷҷат дора. савдо танҳо дар назди мошин мешавад, ба телефон намешавад. илтимосам занг назанен. ҳолати мошин ҳолати хубе бордуроз, ҳолати техникишам бад нест қайд кардан. рақамошон мондагия дар рӯи экран бинен бордуроз. нархшам нархи бадам нест. харидоро бошен равен бинен ай наздики ягон савдо ягон муомилаи хубам бо мешавад. дӯстои гиромии бардурои азиз, ай шумо ҳамчун бардорона хоҳиш карда мешавад як борам рӯи экран бинем 57% шумо бе подписка, яъне ки бе обуна шудан тамошо дорен. лайкам 57% қариб намезанед. илтимос хоҳиш бардурои азиз, ҳам лайк монен, ҳам подписатсия кунед. ҳамин чиз беҳад мудо мотиватсия мешавад. бисёр мегӯ бисёр такрор мекунед, охир ҳамин чиза шумо лайк намемонед, подписатсия намекунед, баъд мо бисёр такрор мекунем. ай шумо хоҳиш ҳамин қадар дастгирӣ шавад. навороро просто аҷрат кунед. тамоми наводи нақлиётамон пешниҳод мекунем албатта. خب دوستدارای مرسدس بنز سچکا باردروی عزیز، وقت ساعتی شما هم رسید. این یک مرسدس سچکای پولو ابیوم کردگی را بهتون پیشنهاد میکنیم که سالی باروریش ماشین سالی 1993 میباشه. ابیوم موتورش 1.8 سوشوریش بنزین و گاز. коробка передачаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора қайд кардан ва қарор дора мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошина бародарои азиз 33000 сомонӣ гуфтасе. албатта ки мошин бесавдо намешавад. соҳиби мошин қайд карда ки мошин элеганси абъёмӣ кардагия ҳуҷҷатош то январе мешини ҳай мекини. илтимос ради интерес ради ғам додан занг назанед. пул наличӣ боша занг зане гуфтагия ҷои чидиш 30,000 ягон танга арзона мешавад. 30,000 поёнан. илтимос занг назанед қайд карда ҷои мештагиша. ягон саволои зиёдӣ напурсен. харидору аниқ бошам биёин ай пеш бинем. маълумотоша ҳамаша додагия фаҳмондагия чотки бардурои азиз. харидоро бошен сурат пурата бинен. маъқул бардурои азиз навор идома дорен. бо баҳр мекунам пешниҳод мекунем як мошини боркаша ки шумо дархост карден камази самосвал меганира бардурои азиз. خب سالی ماشین 92 مای سالای کنای خیلی سالای نوی با فکرم خیلی نرخ نوشون قیمته. اول این نرخ سر میکنیم 80,000 سومون نرخ افته سه سماسوالا 92 ساله شهری وحدت در خوردورم. کراسکن نرخش بد نیسته باردور عزیز. ماشین تو حاضر کار فعالیت کسی دام گرفتگی نیست و یکم کمبودی هم ماشین نداره. خیلی ماشین به کمبودی بگیم نمیشه لیکن غم نمیته بسیار. خب اویدی همین ماشینا خودشون با فیلم همین ماشینا هم خیلی میکردگی همین انسانا خودشون میدونن. ҳолатша беҳтарин қайд карда бардурои азиз. маълумотҳои бисёр додагӣ нест. оиди мошин ҳам қадар сафтага суратоша хай мондагӣ рақамошон дар рӯи экран ҳастанд. нархи навошон тоғритон мегирам мақсад як бор занг занед пурсен ва бу маълумотро аз худашон дарёфт намоед.
бардори азиз обязательно комментарияро хабар гиред. Комментарияда нависонед кадом мошина шумо мехоҳед. Дан мо пешниҳодтон кунем. Илтимос як бор нанависонед, лучи нанависонед. Аям 5 бор зиёд бинависонед. Просто тамошо кунед, ам бега наворда мошинаи мехосагитона. хуб, навораи мо идома дорад. баҳри шумо боз якта дига Opel Astra F дар кузуфи хеҷбека пешниҳод мекунем ки соли барориши мошин соли 97 май. Объем моториш 1.6. мошин умуман ягон расход, ягон танга надорад. объем мотори 1.6 як бор дига такрор мекунам. сушвориш бензини холӣ, газ умуман дидагӣ нест. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати олиҷаноб қарор дорад. мошина ин ҳол дар шаҳри Ваҳдат. 36,000 сомон нархи мошина гуфтасе, бо 10,000 савдоам карда мешавад. оиди мошин соҳиби мошин қайд кардаги ки як сола документ дора мошин срочно фурӯхта мешавад, ягон камбудиш нест. рақамошона мондагиам занг занед, пурсон шавед бо маълумотои бисёртара. соҳиби мошин гирен, харидори аниқ бошед, ягон савдои хубам карда мешавад. хуб дӯстои азиз, дар ҷа навори мо ба поён мераса. бо як бор дига такрор мекунам, касе ки мошинои мехосагиша мехоҳад бибина бо як бор дига чӣ намуди мошиное ки аст. дар комментария албатта шуморо аждад мекунем. 5 бори зиёд бинависонед, мехонем нами бега ба соати 4-5 шумо навора интизор шунед, навора мебинед. баъд илтимос то ҳозира тамошо дорен, то ҳозира гӯш кесин мара, як бор онҷоро бинен, лайк мондагӣ набошен, илтимос лайк монен. ҳамчу бардорона хоҳиш кесам аз шумо. нахо барои як лайк зора кунанд. обязательно кнопкаи сархи подписатсиярам фуромӯш накунед. и дархости калони моа, охирон дархост монд. кнопкаи сарха обязательно биҷиқед, навороро аждад кунед. иншалло ки бо мошинои гаринира мепартоем баҳри шумо бо нархе ки ҳамиш шумода маъқула интизорем.